ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. ҳамватанони азиз, тоҷикони муҳтарам, як чанд рӯз пеш дар интернет як видеоролик нашр шид. Кадом узбак ҳақорат кард тоҷикоро ба забони русӣ. баъди ӯ тоҷико ҳама хездан даъват карданд ки ҳар каси тоҷике, ҳар каси хеза видеоролик кунад бар зиддаш. хездан ба қаҳр, ба ғазаб видео карданд ки мо тамошо кардем, қаҳрмон кард, та натсияаморо пас зади, шумо узбакон натсия нестед. исӯсӯ гапҳои бисёр. аввал ба салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ, баъд давомаш ҳақорат, исӯсӯ, корча, пистолет, автоматҳошон қади видео кардан. вои ман ки агар суратша нишон медод, мо тарш мекардем, хелиш мекардем. ма шуморо як каса нишон медиҳам ки миллати тоҷика пас мезана, ҳама чизро пас мезана, ҳама касои шуморо пас мезана, мо шуморо пас мезана. ва ягон та шумо ӯ каси дидаги шиндаги на видеоролик кардаги, просто шумо видео кардаги нестед, шуморо накишед, просто як видеош кине. шумо требоват кине ки мувофиқи қонуни ҷумҳури ҳаму Конституцияи ҷумҳури Тоҷикистон, як касе ки пас зади, ҳар як шахс озода, ҳар дин ҳар чизе пайравӣ мекуна. ба дин оини як кас агар таъқир кардӣ, ба ҷавобгарӣ кашида мешавӣ, ҷиноят аст. хуб, рафтем. هزاران تاج سامانه، هزاران سله یا دستار روحانی با آن یک شبکه لیلین نمیارزند. با جای هیکل لیلین هزاران هیکل سامانی را آورده بنشانه، جایش را نمیگیرند. تمام شاعران یک جای بنشینند، جایش را نمیگیرند. براین از لحدها نیز جایش را نمیگیرد. خدا هم جای لیلین را نمیگیرد. خدا هم جای لیلین را نمیگیرد. خدا هم با همه پیغمبران سحر پردازش در این دنیا که 100,000 سال исак шеъриш 2 минути 44 секунда. Сагаде чӣ гуфт? инҷа мусалмон будан фақат кори мусалмоне, кори тоҷикое, тамоми тоҷика, касе ки тоҷика, на сомониё, на сосониё, тамоми қаҳрамони Тоҷикистон ба як шабкаи лели намеарзанд гуфт. ҳатто гуфт худо ба пайғамбар серпардоз кард, ҷодугара меган. ҷодугараш ба як шабкаи лели намеарзанд. ин бадбахти очалаънат. зан шазани лелин кин, зан шазани мардам кин, гапади чӣ гуфтеста? қа махруша барбите охи ангара бите лели набите бугу. яъне ҳаромин гапа гуфтеста. ҳам миллати моро пас зад, ҳам дин оини моро пас зад, ҳама чизи моро пас зад. видеора 95% шумо тоҷико дидагин, мо тоҷико 95% дидагин. як кас як видео накард, нагуфт ки ин саг худаш кия. мувофиқи қонунҳои ҷумҳури Тоҷикистон бояд ба ҷавобгарӣ кашида шавад. аммо мутаассифона барои шеърш хонаш падаркаш карданд. мутаассифона хонаш падаркаш карданд. ина хоини миллат, ина душмани миллат, ина касофат, ина разил, ина лаъин аз дохили Тоҷикистон. кадомат як видео кардӣ? куна биге ки кадомат як видео кардӣ, ман ракун нишон бите, ман тамошо кунам. ягон тад ирӯз мехоҳед 4 видео мекунӣ, бар зидди як узбек тоҷик мехоҳед як видео мекунӣ, ҳақорат мекунӣ, фикр мекунӣ ки шуморо мегӯям ки миллати бананг ба номус, миллати тоҷдору, миллати гаринӣ. не, ман хидми тоҷикӣ ман намегӯм гапа, барои ки ин кори шумо ягон маънӣ надорад. ина ошкор ҳама чиро медонӣ, ҳама чиро медонӣ. як видеоролик кардан наметавонӣ, ба сари поча кардани узбака иқа зӯрию воима. нанги номуси миллати тоҷикистонро бедор кунӣ, нанги номуси динитонро бедор кунӣ. тамоми муқаддасоти мову шумо зери пой. тамоми муқаддасот, чӣ миллат буданмон, чӣ мисол динмон, чӣ оинмон, ҳама чизи мо зери пой. ҳамаша медонӣ. чӣ ба намехезӣ дифоъ кунӣ? барои як узбаки почака намехезӣ видео кардисе, нишон додисе ки мо гаринем, дидем ғазаб медор шуди, хелохе я персия итоат мекунам, колочката меканам. ина марамат. ина касе ки бананг ба номус иддаои тоҷикӣ мекунад, иддаои мусалмон мекунад, марҳамат. ина марҳамат, ина ки баъди видео кунӣ. на ман шуморо даъват мекунам, бурӯи видео кунӣ.
اگر بخوای که اگر خودت توجیک بدونی، اگر خودت مسلمان بدونی، اگر خودت توجیک بدونی باید شما بخیده کارو بکنی. نه ترسی عیبودا صبر نترسی. یک کسافت یا لعین یا سگی اوقی پدر ای از خدا بترسی که اینمی مرگ از صفحه چش نزدیکه. نیم هوب جون تا میگیره خودت میدونی و با او پیش منکر نکیر هیچ که ایتن جواب نمیگه. اینجا سخنان گفتنی بسیاره. نه که اگر همین میگن با آدم بفهم یک نقطه بس است اگر شعور است، اگر نه چرا چه پیش کور است. کدوم بفهم باشه ان شاء الله که میفهمی ویدیو رو تماشا کنی میفهمی. بازار صبر بزنه بخش میبره. گفتنی بسیاره. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. نه که نکنید دیگه ویدیوتون که شرمنده کردم مرا بخدا.